Ну чё, Надяба, договорились? О чем ты? Чё? O maslahat kardem. Nani bahr мерем, вещи, ноги мехрем. ин се боно ба тозагӣ аз банди зиндон раҳоӣ ёфтанду ҷониби хона мешитобанд, аммо бехабар аз он ки танҳо аз маҳкама халос ёфтанд, вале ташвишу тараддуд ва гиру дорҳои бештаре онҳоро дар ин роҳ интизор аст. қисмат боз дар ин масир ҳамсони нишебиву гардиш ва ноамвориҳои ҳамин роҳ домангири бонувони ба тозагӣ халос ёфтааст. Аслан ин сужаи филми наве бо номи роҳ аст ки наворбардориаш дар вилояти Суғд сурат гирифт, вале сужае ки ба зиндагии баъзе аз бонувони ин роҳро тай намуда зиёд бастагӣ дорад, яъне филми ҳаётисту умеде барои онҳоест ки ҳанӯз ҳам аз хатогӣ кардаашон ранҷ мебаранду бояд ба озодӣ расанд. масъулияти тайяи филми роҳро як гурӯҳ мутахассисони ҳирфаии соҳаи синамосозии мамлакат ва ҳунармандоне ки аллакай соҳиби мақоми ин роҳанд ба дӯш доранд. нисо муҳаммаҷонова, мавлона наҷмиддинова, зульфия содиқова, абдукарим машрапов ва аловиддин абдуллоев аз чеҳраҳои марказии филманд ки ҳадафу мақсад ва зарфиятҳои сужаи онро бо ҳунарнамоӣ ба бинанда мерасонанд. Это история о женщинах. ин таърихи занҳое мебошад ки аз ҳабс баромаданд. ҳар яки онҳо пас аз ҳабсхона баромадан нияти ба хонаашон рафтанро доранд, лекин онҳо намедонанд ки онҳоро кӣ дар хона интизор асту кӣ қабул мекунад. аммо дар дили онҳо меҳру муҳаббат ва боварӣ ҳаст ки албатта ба манзилашон бармегардонаду бо наздиконашон якҷоя мешаванд. носир саидов, коргардоне ки офаридаҳояш аллакай мавқеъ дораду соҳибунвон ҳам ҳаст, ҳамсони филми муаллим ва оинаи беҷило, коргардонии филми роҳро ҳам ба дӯш дорад. умедҳош аз ин филм ҳам зиёд аст, зеро барои тайяи он ҳам шароити мувофиқу муносиб мувофиқи талаботи синамоофарӣ фароҳам асту аз лиҳози дигар ҳайати ҳирфаии корӣ барои сабт, наворбардориву танзиму банду баст ҷалб гардиданд. сафар ҳақтодов, муаллифи ғоя ва георгий залаев, наворбардори ин лента мебошанд. барои тайяи босифати филм инчунин мутахассисон барои садобардорӣ аз федератсияи Россия даъват шудаанд. аслан наворбардори филм дар мавзеъҳои муносиби вилояти Суғд ҷараён гирифтаанд. ҳар чизе ки талабот аст мувофиқ ба он сару либос, макони наворбардорӣ ва дастгоҳу таҷҳизоти корӣ интихобу истифода мегардад то ғояи филм ба бинанда наздику моҳияташ ҳадафрас гардад. масалан ин бозори моҳифурӯшӣ дар лаби дарёи сир то ин дам набуд, онро ба хотири филми роҳ омода карданд ва ҳамин гуна дар дигар ҳолатҳо ҳам мувофиқи талабот фазои муносибро ташкилу таҳия менамоянд ва ин ҷо хурдтарин ҷиҳат ба хотири касбӣ рӯи навор омадани филм ба назар гирифта мешавад. филми роҳ аз ҷониби Тоҷикфилм дар ҳамдастӣ бо муассисаи давлатии телевизиони Сафина таҳия гардида истодааст ва идомаи он то 5 август дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе низ ба навор гирифта мешавад. ба иттилои масъулин бандобаст ва таҳияву танзими роҳ то моҳи ноябр сомон меёбад ва пас он бинанда метавонад бо ин роҳи навтаҳиянамудаи синамоофарони тоҷик ки бешак саҳифаи нави рушди кинои мамлакат аст ошноӣ пайдо кунанд.